ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дурон ТЖ. дар ин канал мо мошинои фурӯширо баҳри шумо пешкаш мекунем. касе ки дар канали мо бори аввал аст, меҳмон аст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канал обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии ай тарафи шумо лайк мондан мебошад. лайк мондан ба фикри ман кори қиён нестад. видеоро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 21 соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состоянии мошин 100% аст. мошина срочно фурӯхта мешавад. яксола ҳуҷҷат дорад. нархаш 14,000 сомон. агар ки харидори конкрет набошад, савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 97 сол, объем мотор 1.6, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач механик, кузаш Hatchback. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин 100% аст. ягон дард надорад. документош то 03/07/2020. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 33,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли бароришаш 95 сол, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Nexi германский. состояниш 100% аст. яксола ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 14,000 сомон. ё алиш мешавад мега. ба Opel соз боша, болоиш сум бете мега. агар ки каси харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex, соли бароришаш 2001, объем мотор 2.4, сӯзишворияш дизел, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состоянии мошин 100% аст. ягон дард надорад. соҳибиш мега срочно фурӯхта мешавад. нархаш 30,000 сомон. агар ки харидори конкрет набошад, савдо дар пеши мошин карда мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. агар ки шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 97 сол, объем мотор 1.6, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач механик, кузаш Hatchback. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состоянии мошин 100% аст. ягон дард надорад. мошин документош 100% аст. яксола документ дорад.
ва яксола танировка. Салони мошин то заҳак аст. Нархаш 40,000 сомон. агар ки харидор аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.